Ворух дар қалби мо аст. Ворух дар қалби мо метабад. Ворух дар қалби мо аст. Мардуми Ворух, мо қати шумо. Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Ворух ҳамеша дар қалби мо аст. Тоҷикистон ба пеш! Аммо ҳар касе ки ба хоки мо медарояд, аз даромаданаш пушаймон мешавад. Сулҳ шавад. Ворух дар қалби мо аст. Ворух дар қалби мо аст. Насли ҷавони миллатем, рӯҳу равони миллатем, шӯрафизои миллатем, бо пешвои миллатем, бо пешвои миллатем. Ассалому алайкум, падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Алиакбар. Дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ, имрӯз рӯзи нангу номуси ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аст. Имрӯз ҳар як шаҳрванди мо вазифадор аст, ки хо ба забон, хо ба видео, хо ба навиштаҷот бояд ҳимоят аз марзу буму аз хоки ватан кунанд. Мардуми Қирғизистон мо нишон медиҳем, ки мо чӣ хел мардуми ватандӯсту ҳимоятгарем. Мо ҷангро намехоҳем, мо сулҳ мехоҳем. Дар пештон кадоме бошад, лайк монанд, комментария кунед, ки видео паҳн шавад. Ворух дар қалби мо аст. Тоҷикистон бошад, ватани азизи мо аст. Тоҷикистон ҳамеша сарсабзу хуррам бимонад. Ворух, we with you. Ворух, always go to forward. Ворух дар қалби мо метабад. Оромӣ дар Ворух оромии хонадони ҳар яки мост ва ҷангу ҷидол дар Ворух ҷангу ҷидол дар хонадони ҳар яки мо тоҷикон аст. Мо тоҷикон ҳеҷ вақт ба ҳеҷ куҷое ҳуҷум накардаем ва намекунем, аммо ҳар касе ки ба хоки мо медарояд, аз даромаданаш пушаймон мешавад, зеро мо шермардони далеру ҷасуре дорем, ки бо матонат, бо ҳисси ватандӯстии хеш ҳамаи онҳоро пушаймон мекунанд. Ворух, мо бо шумоем. Тоҷикистон бо пешвои муаззами миллат ҳамеша ба пеш! Ворух дар қалби мо аст. Тоҷикистон ба пеш! Ман мехоҳам, ки ҷанги байни Қирғизистон ва Тоҷикистон сулҳ шавад, оромӣ шавад, ягон мақсад гирияи мотами занакон наброянд, ҷангро ба сулҳ мубаддал бигардонанд, сулҳ шавад. Ворух дар қалби мо аст. Мо ҳамеша аз Ворух, аз тамоми Тоҷикистон фахр мекунем, ки мо дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунем. Ворух дар қалби мо. Тоҷикистон ба пеш! Мардуми Ворух, мо қати шумо. Тоҷикистон ба пеш! Ворух ҳамеша дар қалби мо аст. Тоҷикистон ба пеш! Ворух дар қалби мо аст. Тоҷикистон ба пеш! Соҳиби ин ватан, соҳиби ин ватан, соҳиби ин ватан, на меҳмонам, аз ҳама ҷои Тоҷикистонам, аз ҳама ҷои Тоҷикистонам манзара. Канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.